ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. салом дӯстони азиз, касоне ки бор дошта бошед, марҳамат ба ширкати Акай Парвиз муроҷиат кунед. борҳои шуморо аз Москва ва Московская област гирифта ба ҳама ҷойҳои Тоҷикистон равон мекунад. дӯстони азиз, ин бародармон 1 сол шид мо рекламаш кардесем. алҳамдулилло ки борҳои мардумро бурда расондеса бе ягон мушкиле ва 100% одами боварда мебошад. марҳамат аз номи сумонаи мо Насиндеҷе салом расонед. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланд бошед. имрӯза навор фақат хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ҳастанд. мегузарем ба якумин эълони имрӯза. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳасте қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур. 4 дарахона, хона дар этажа ҳаста ва дар 2.5 сотиқ замин сохта шудааст. нархи хонара 310 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, боз камтарагидар, яъне ки савдо мешавад. гирду атрофаш маҳкам. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 977 07 86 04 метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, дуюмин эъдори мо хонаи фурӯшӣ ҳастай. хонаи заминӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои, яъне ки аэропорти кӯҳна. 4 дар хона ва масоҳати заминиш 2 сотиқай. хулоса дӯстони азиз, хона дар беҳтарин ҳолат, састаин бениҳоят хуб, ремонтҳои нав кардагӣ, гирду атрофаш маҳкам, кӯхнӣ, баня, ҳоҷатхона, ошхона, ҳама чиз дорад. 2 сотиқ замин, 4 дар хона гуфтагӣ дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% ҳастанд. оби суед мушкилӣ нест. нархша 600 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос 934 88 47 21 метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, сеюмин эъдори мо хонаи фурӯшӣ ҳасте. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Камола. дар якум этажаш гуфтагии дӯстон, яъне ки хона дошуна ҳастай. якум ошунаш 2 хона ошхона ва нат ҳоҷатхона дорад. термикс дорад, без ремонт мебошад. дар дуюм ошуна 3 хона, кондитсионер, телевизор, шифонер, қолин, парда бо таъмири нав мебошад. хона камераҳои назоратӣ дорад. хулоса дӯстони азиз, 5 дарахона ҳаста ва дар 3 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархи хонара 570 000 сомониш мегӯяд. боз муомилаи хуб дорад. рақамҳо барои тамос 931 51 76 06 метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, чорумин эъдори мо хонаи фурӯшӣ ҳасте. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Лучоб гуфтагӣ, яъне ки дар тарафҳои Лучоб да мебошад. 2 дархонаи барак сохтагӣ дар 6 сотиқ замин. нархша 300 000 сомониш мегӯяд. боз камтараки дигар савдо дорад. рақамҳо барои тамос 913 33 33 16 метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман мода муроҷиат кунед. мо реклама карда фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед. раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон.
دوستان عزیز، کوارتیرای فروشی هسته که قرار دارد در شهر دوشنبه گفتیم در طرف های پلی‌تکنیک می باشد. در خانه کوارتیرا مساحت خانه 43 کوادرات متر و خانه فروشی ما در پنجم اوشونه هسته. نرخ خانه را 410,000 سومونش میگه. معامله دارد. گفتگی رقم ها برای تماس 918 91 30 42 قدم میتونید مراجعت کنید. دوستان عزیز، این آخرین خانه فروشی هست در نوار اینوزه. خانه فروشی قرار دارد در شهر دوشنبه در ناحیه فردوسی. خانه خلاصه خانه زمینی هسته، 3 در خانه و در 2 سوتق زمین ساخته شده است. نرخ خانه را 350,000 سومونش میگه. کم ترک دیگر باز معامله دارد. دوستان عزیز، نشد آب سفیدش و نشد دکومنتش هیچی گفتگی نیست. رقم برای تماس 933 48 13 خده میتوانید مراجعت کنید. دوستان عزیز، باقی سربلند و خانواده باشید. خیر تا ویدیو آینده. خداوند نگهبان تو باشد.